ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Агентства. дӯстин имрӯз 4 майи соли 2026 як навори ҷолиб барои шумо. Квартираҳо, хонаҳо хулоса аз Душанбе аст ва аз дигар нуқтаҳои ҷумҳурии Худмон. Нарх то 180 000 сомонира. Бардор азиз, сехонага ҳастай. Марҳамат метавонед ки аввал то охир навора тамошо кунед. Барои аниқ савдо кардани хонаи худ гӯш кунед бардор. Барои аниқ савдо кардан марҳамат дар рақамҳои рӯи нар буда дар WhatsApp метавонед ки шумо муроҷиат кунед. мо дар хизмати шумо ҳастем. дар кор шавад хонаҳои шуморо рафта аз наздик видеонавор карда баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. меҳмонҳо навомагӣ хоҳишманд ҳастам аз аввал то охир тамошо кунед, лайк ва гузоштан фаромӯш накунед. мегзарем ба эълони аввалмон. дӯстон бибинед, квартира фурӯшӣ дар Душанбе, паҳороти Ленинград. Агар дида бошед, бениҳоят як нуқтаи хуб аст бардору. Квартира дар Душанбе дар паҳороти Ленинград қарор дорад. иборат аз 2 ҳуҷра 70 метри квадратӣ. ин дом дӯстон доми мезистани, яъне ки иҷозати зистан ҳаст, иҷозати зиндагӣ кардан ҳаст дӯстон. аз 16 ошона иборат буда дар ошонаи панҷум қарор дорад. 3 та тиреза дорад. томи шаҳр намояд мешавад дар ҷаноb. марҳамат, касоне ки харидор бошад, агар 460 000 сомонӣ нарх. неки квадратиш калон бардор дар маркази шаҳр, паҳороти Ленинград. бениҳоят нуқтаи хубда қарор дорад. ҳама тараф домалакаи ҷо хестанд дӯстон. рақамҳои 30 600 096 бардормон ҳам WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. метавонед айни ҳол занг бизанед ё ин ки рафта аз наздик бибинем дӯстон. хулоса баровардан аз шумо. мегзарем ба эълони дигими Агентства. бибинед дӯстон, боз як квартира бениҳоят хуб ва зебо дар паҳороти Ленинград аст. ин ҳам дар лаби роҳи Калон. иборат аз 2 ҳуҷра 49 метри квадратӣ. ин ҳам дар доми 16 ошонага дар ҳамон дом аст дӯстон. ин квартира бошад бардоро дар ошонаи сеюм қарор дорад. нарх 500 000 сомонӣ бо чунин ремонти нави замонавӣ. дар масъалаи об дӯстон, дар масъалаи барқ тамоман мушкил нест. ҳуҷҷату ҳама омода, фақат дар омада зиндагӣ кардан аст халос. дӯстон, шояд ки шумо мегӯед ними маблаға ҳозир битунем мешавад бадтар, шояд ки хелеам варантом шавад. ака бардоро дил биёбу қанд биха. хулоса акада занг бизанед. рақам ҳамон рақам аст. 30 600 096. хулоса баровардан аз шумо. мактаб, садик, нуқтаҳои хизматрасонӣ дӯстон, аз он ҷумла аптека, бозору дигар ҳеҷ чиз тамоман мушкил нест, чунки хона дар марказ аст бардоро. меброи назди светофор, трассаи Калон бардоро намояд мешавад. квартира тайёр, фақат зиндагӣ мекунед. дӯстон, ба маълумоттон барасонам, агар камхе квартира бошад, хонаҳо, техникаҳо, чизе ки ҳаст бардор азиз, метавонед ки ба ман муроҷиат кунед. дар наврҳои баъдӣ насиб бошад, хонаҳои шуморо ҳам рафта аз наздик видео мекунем ва аниқ савдо мекунем бардор. неки нархаш шумо бардоро қимати бад намонед. да нархи худаш арзанда бошад, да гапам ҷавоб метавонем ки савдо мешавад. да гапам ҷавоб метавонем бардор. Десять с кухни ночью. Ижазал. Спали.
ایجاد کند. рости ҳамин квартира ма дар беҳад махуш шид бардоро. мегзарем ба илони сеюмон. Инак илони сеюмон чие? даҳум ошона иборат аз 72 метри квадрати се дар хонаи дигар дар маркази шаҳри Душанбе дар назди поликлиникаи нав дӯстон. ана ин роҳи калон аст. аям тараф меёед, ин тараф поликлиникаи нав мешавад. хулоса дар ана ҳамин дом лайкора бизанем бардор, ҳатман дар канал обуна шавен. доми 13 ошонаага квартира бошад дар ошонаи даҳам қарор дорад. марказ шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдаки. хулоса се дар хона 72 метри квадрати 450 000 сомони нарх. бале дараст, пули хурд ҳам нест, неки квартира баъд несте бардоро. ремонтиш қоидави, фақат даромада зиндагӣ мекунед. каматон бардоро азиз мелич кор дорад ака. дом иҷозати зиндагӣ кардан додаги. рақамҳои 907 75 41 01. ҳам ватсап дорад ва ҳам дастӣ. ина марҳамат метавонед ки муроҷиат кунед. аз наздик рафта дидан боз хубтар мешавад дӯстон. аз наздик рафта дидан мактаб мағоза ё тамоман мушкил нест бардоро. дар наздикияш яъне нуқтаҳои хизматрасонӣ аз он ҷумла мактаб гуфтем, масҷид, беморхона ва аптека ё мушкил нест дӯстон. нарх 450 000 сомонӣ, се ҳуҷра 72 квадрат. бача шутка нест. 72 метри квадрати хеле муқатӣ. мегзарем ба илони чоруми агентствои мо. дӯстон бибинед ки боз як хонаи фурӯши дигар дар ноҳияи 5 аст, дар деҳаи Мирзоянс, дар назди дуюм насос. бародарои 5 буда хушрӯ нигоҳ кунед, хушрӯ гӯш кунед гапа. ноҳияи 5 деҳаи Мирзоянс, дар назди дуюм насос, иборат аз 3 ҳуҷра ва 15 сотиқи дигар плюс ин замин дорад. 180 000 сомонӣ нарх дорад. 180 000 сомонӣ ва рақамҳои 901 12 91 91 ва плюс 7 968 005 38 42. ҳам ватсап ва ҳам дастии апамон метавонед ки марҳамат муроҷиат кунед. айни ҳол ва шахсоне ки бизнес мекунанд дӯстон, инам нархи арзон аст. рости апамонда гарени сум дар курай. ями се ҳуҷрага мефуратун зиндагӣ мекунед, намефуратун нея. харида партоен аз киҷое ки набошен дӯстон, сум дошта бошен. агар ин фанду фреб нест, ҳуҷҷатош ҳама омодай, касе ки сум дора бигирен монен, рӯзторӯз хонаҳо қиматши дистана арзон не. касе бизнес мекунад муга агар ина марҳамат даи соҳа аллакай чӣ гуфтани марахтон фаҳмидем. ҳавои тоза дорад. ҳаммом ҳаст, ҳоҷатхона ҳаст. нуқтаҳои хизматрасони рости гап наздикай. медпункт, мағоза ва мактаб ё рости тамоман мушкил намешавад. бача деҳаи Мирзоянс, ноҳияи 5 у тарафам ободан охе. ҳавои тоза дорад. плюс ин се дар хона 15 сотиқи дигар замин дорад. се ҳуҷра 15 сотиқи замин. 180 та муомила аз номи канали ман. аниқ муомилаш аз номи канали ман. мегзарем ба илони панҷумон. бози як квартираи фурӯши дигар дӯстон дар Душанбе, дар Зарафшон аст. акран хитон бибинед чӣ хел зебои бадоро. бовар кунед. агар дар назди посолствои Ӯзбекистон, иборат аз 2 ҳуҷра 70 метри квадрати, ремонт ништия кардагӣ 12 ошонада қарор дорад. таъмираш бошад бо таъмир. 770 000 сомонӣ нарх дар маркази шаҳр. бинед чӣ хел шаҳр зебо, обод. 2 ҳуҷрага 12 ошона назди посолствои Ӯзбекистон. ин тарафҳо дӯстон ободанд. бовар кунед. агар обод квадратҳои калон, нархҳои на он қадар аз ҳадди бад қимат. ҳам хеле ҳуҷраҳоро бардоро ҳастанд ки нархи бераҳмона мегзоранд. 770 000 сомонӣ. шояд ки боз чотка муомила кунад хати шумо.
ва шояд баъзе аз шумо дӯстон савол бутен ки чӣ ба ин нарх наво қимат? Бачаш, ин люксай, хонаи тайёрай, плюс ин боз дар маркази шаҳрай. Лайкчои бесим фаромӯш накунед барои аниқ савдо кардани хонаҳои худ марҳамат метавонед ки муроҷиат кунед. мо дар хизмати шумо ҳастем. Подписчикони муҳтарам, ва шумо ташаккур ки то ҳамин дам ба ман додед. наворо тамошо кардед, лайк мондан. Ман аз миннатдор. То наворҳои оянда худованд ёрмандагортон бошад. Паноҳтон ва худо дӯстон.